ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони меҳрубон. Умедворам ҳар яке шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. дӯстон, аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш дар зери видео як тайи лайк бимонед, то ки ҳамин видеои моро дигар бародаро, хоҳаро ва ҳама одамое ки тамошо кунанд хеле ва хеле муҳим ҳаст. агар шумо илтимоси моро ба ҷо оварда бошед, дар видео лайк монда бошед, худованд аз шумо розӣ бошад. шумо ки омода бошед, мо хабарҳои худмона шурӯъ кардем. мошине ки шумо дар рӯи экран дидестед ягон камбудӣ надорад. Ба гуфти соҳибаш хеле мошинчаи тозаву фасонай, яъне ки номаш Opel Sedan, ҳамин хеле ба фикрам Opel Sedan ном дорад, ягон камбудӣ надорад, ҳамаи кузоваш 100%ай ва ҳамин соҳибаш камтар маблағ дар кор шудагиай ҳамин мошина дар фурӯш мондагӣ ҳастанд. касое ки хоҳиши харидор кардани ҳамин мошинро доранд, марҳамат дар рӯи экран рақамҳои телефонаш ҳастанд, метавонед ки бемалол занг бизанед. ана ҳамин ду номер ҳаст, яъне ки аккаунт доранд. вақте ки номерияташ кор накард, дигараш кор мекунад. хуб, хабари дуюм, касое ки мехоҳанд паспортҳои худшона бисанҷанд ку запрет, депорт чизе ҳаст нест, ҳамира воқеан фаҳмидан мехоҳанд, ба ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда бо тариқи WhatsApp нависед. албатта ин ҳамкорои мо ҳай, албатта менеҷери мо бар шумо ҷавоб метавад ва паспортҳои шуморо загдан паспорта тафтиш мекунад ва мефаҳмонад ки чӣ гап шид ё не. яъне ки барои тафтиш кардани паспортҳои худтон аз запрет ва депорт. хабари севум ине ки ҳамин канали Корвони Умра, дӯстони азиз, мо дар фурӯш мондем. касое ки агар хоҳиши кор кардан, хоҳиши реклама кардани бизнесҳои худ, хоҳиши дигар чизи шахсии худро дорад, метавонад ки ҳамин харидорӣ карда кор кунад. иам дар ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда мақсад бо тариқи WhatsApp менависед, суҳбат мекунем. агар ки нарху навои мову шумо туғри ғалтид, мақсад канал ошно шавад. канал ягон камбудӣ надорад, медонед гали шашгирёнай ва мо дар бораи ҳамон заявкаи кнопкашори заявка роӣ кардагӣ нестем. барои ин мақсад интересни ҳамон чиз нест. хуб дӯстон, хабарро шумо шунидед. худованд аз шумо розӣ бошад. хуб, то ҳад имкон марҳамат ба ҳамин гуфтаи мо шумо ҳатман амал кунед, хуб мешавад иншоалло.